Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз 12 март 2025. Имрӯзо бошад, рубл баробар аст ба 126 сомонӣ дар переводи бонки Эсхата. Ҳоло боша, барои шумо нарху навоя як мебинем, ки чанд шуда. Бобо, иё чӣ бач, чанд шуд? Ҳеҷ кас нарх кардагиш неме? Оча бача ҳеҷ кас нарх кардагӣ нест, дӯстон. Гови маҳаллӣ. Ай, мерем, барои шумо навор мегирем нарху навои бозора, дӯстон. 30 000 карсен то ҳол надода, дӯстон. Дӯстон, гови оча бача. در بازار سودا کسانی هم من دستم محال نمو 20 000 کردم، بچهش نه. Бачаш гӯсолаш нар буда, 20 000 сомониш кард. Говшон ширӣ будааст, 10 литр шираш ба кафир. Яш пован, инаш пован давиам, якум зоиш будааст. Телефон чанд буд? Телефон чанд буд, харидор? 727 32 33 32 33. Яъне тақрибан 15 000, агар хато накунам, барака шудагӣ бошад. Гови оча бача, дӯстон. Гӯсолаш модаҳа, чандаш кар бозор? 26 000 сомонӣ, 26 000 сомонӣ касан. Гӯсолаш мода, шираш чӣ боша? Да плюс гӯсола аст, дӯсто. Гаранти дӯстиан дар шираш 10 литр буданаш ба ғайр аз гӯсола. Телефонтон чанда, харидор? 93 757 757 77 27. 77 27. Дӯстон, метавонед занг занед. Дуюм, сеюм зоиш? Якум зоиш. Якум зоиш. Бахшиш мепурсам, якум зоиш меяд, дӯстон. Гов, гови хушрӯ. Хеле хеле хош нест, а? Хеле айбош набудааст, мегӯянд. Соҳиба, дӯстон. Тамошо куне. Ҳар бо тамошо куне. Ям нест, акон. Гузар. Не, очи бачи бошине, ё ҳам ту, ё ҳам ту ёру шерик. Чо кардӣ? Ин та чанд шуд? Чанд? 10 000, амина. Оғноҷина 10 000 мегӯяд соҳибаш. Эм хуҷам рекламаш куне. Гови очи бачаро, дӯсто, гӯсолаш нарай, 24 000 сомониш. О, ғайри гӯсола 6 литр шираш ай, дӯсто. О, албатта, ман кадом нархеро мегӯм, вай нархи надодагӣ аст, дӯсто. Потолок ҳамун нарх бурондааст, боз буд, савдо давом дорад. Мана телефон чанда барои хотири клиентҳои? 768 00 82. Метавонед, дӯстон, 92 хати ҳамин рақам занг занед. Чандта зоидага? Якум зоиш будааст, бачаш мошолло. Мана занг занеду харидорӣ кунед. Яке зоидги не қиср, агар егум туйки боша, илтимос, занг зина, пул винужни дар кора, фамиле. Егум сигири местни, агар егум одамои вай бара туйки. Чанд? Грант ме вообще зоидги нест. Чанд шуд? Фамиле. Шудаш 12 дусидам тияр шуд, 200 сомон. Телефон гӯяд, кадоме занг кунед. 94 67 занг мезани. Егум қилиқ нақмаш не вообще зоидги нест. Гапош ҳамаш дурӯғанд. Грант Мана ғиноҷини хушрӯ, 12 600. чист тоза фарбия дидеда? О дорет. Фамилам. آخه تو چکی داشت با ما دوگم آخه تو چوکر دیدم ما دو بار. И бу хас чанд шуд? 11400 сомонӣ буқача дӯстон мана. 11400 сомонӣ карсадиам. Буқачи буқачи пирам. Очи бачир чанд каранако? 16 ҳазор. Гусолаш нар мода? Гусолаш мода. 16 ҳазор сомонӣ карданд. Ғуноҷи қисрако чанд шуд? 11 ҳазор сомонӣ карданд. Ғуноҷини қисра. Андаш аз Амирбек хуноҷӣ чанд шуд? 57? 9000. 9000 сомонӣ кардем. Хуноҷини Аллоҳ. Гови очибача дӯсто? Гусолаш мода. 4 та зоидагӣ будааст. 17,5 ҳазор сомонӣ кард шудааст бозор. Надостада шира чӣ қадар аст? 5 литр шабу саҳараш кафил мегӯяд сомон. Ин ҳамдаш аз оқибаш ман. Мани гусолаш. Унка савдо кард? Шумо савдо кард? Шумо са ин шумо? 12.5 ба надодам? 12.5 ҳазор сомонӣ надодам. Э чанд шуди гов? Тағои? Э хуноҷӣ чанд бурафт? Чанд шуд? Чӣ нарх андигара? Нарх кардагӣ не. Чанд та зоидагӣ? 4 та зоидагӣ. Ҳеҷ кас нарх кардагӣ нест дӯстон. Гови оча бача дӯсто гусолаш мода 20 ҳазор сомонӣ кард. 20 ҳазор. Якум зоиш атғо? Сеюм зоиш. Аз сеюмаш дар шикамаш 20 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Очи бача чанд шуд ра? Ки баландш чанд кара? 23.5 ҳазор кардем, баланди баландш мегӯфт. Гусолаш нарак. Буқач чанд шуд? 10 ҳазор сомонӣ кардам буқача ростон. Ин нар буда ё мода? Нара ё мода? Ғуноҷӣ. Чанд бурума? Чанд бурума? Чанд? Анста 11750 сомонӣ кард. Ғуноҷӣ. Манда ҳурматбозӣ бурафтода. 8,5 ҳазор сомонӣ каса ғуноҷинчи калла сафеда надодааст. 8,5 ҳазор сомонӣ. Телефон чанда харидоро бако? Телефон чанда юм харидор буро через телефон? 92 88 15 11. 92 88 15 11 метавонед дӯсто барои хушругӣ ҳамин ғуноҷинча занг занед, харидорӣ кунед. Тағои зоидага ё не? Қисира, ягон боз зоидага? Якта зоидаги қисир монда. Чанд аш кар бозор? Бозор тол наздик накард. Майла сухан. Э хуноҷин чанд шуд? Қисира? Аз 3 моҳа буғуз буда. 13 ҳазор сомонӣ. Мо дар тарафи тобон истодем, каме хира метавад мана. Ин тараф истам. Ҳоҷи Абдуфаттоҳ. 13 ҳазор сомонӣ кастодям. Бо не нестунаш олами гирифтааст. Телефон чанда харидоро бако? 198 53 60. Метавонед дӯсто занг занед, харидорӣ кунед. Мана. Зоташ хуба ина. Ғуноҷини қисир 12 ҳазор сомонӣ кардем якома. Бо негуфтодем. 12 ҳазор сомонӣ. Ой, роги. Бیا نوزی. Ин молбозор нест ако. Ин М Хуҷа. М Хуҷа. Прямой эфир? Не, не. Ин чанд шуд? 17 ҳазор сомон. 17 ҳазор сомонӣ? Сени мо буғуд. Ин зодии куҷоанд? Се мучаска. Не, ин Олмонӣ ако, А олмонӣ. куҷо шуд дига ин овардагӣ? Тоҷикистон шуд дига. Ҳаминш мехоҳам фаҳмам. Телефон чанда харидоро ба? 92 А? 30 79 05. Метавонед дӯсто занг занед барои хушругиш. На харидам занг занед, бо акон безор шумам аз звонок бардорира. Э бизеб чанд шуд ако? Тои 11 ним кард. 11,5 ҳазор. Буқача буда? Ани калсифед буқачаро 11,5 ҳазор сомонӣ кард. Ин чанд гуфтед? 8 ҳазор сомонӣ. Ман ина нарака я? Нара. 8 ҳазор сомонӣ. Нам ҳар сеш я номер телефон. Ҳар сеш я ҳамон рақами сурх қатъи аст. И чанд шуд ако? 16,5 ҳазор. Нар мода? Мода? 3 моҳа буғуз. 16,5 ҳазор сомонӣ касед дӯстона. Телефон шумо чанда? Телефон? 92 761 763 09 30 09 40. ин рақам каме душвор шуд. Метавонед дӯсто харидорӣ кунед, занг занед. 3 моҳа буғуза дӯсто. Ой, воҳима кардед ки. Ин чанд бурафт ако? 12600 сомон савдо шудааст. Чӣ? 200 кам 13000 сомонӣ касан. О, бо дорад гуфти шита, не ки дорад. Телефон чанда барои доштанаш? 5 تا 1 55 54 دوستان میتونید زنگ زنید برای خوشروگی این بخچه. این چند شه؟ چند شه حضرت؟ 8,500 سومونی دوستان غنوجین شما. چند شده کن؟ 8,500 غنوجی نه؟ 8,500 سومونی شده. اکا غنوجین چند شد؟ 7,000 سومونی غنوجین چه دوستان ما. 7,000 سومونی. تلفن چنده؟ اگه خریدار برو. 792 82 90. 792 82 90 دوستان میتونید زنگ زنید خریداری کنید. و گریزه. هرچند غنوجین دو تا غنوجینچه 12300 سومونی کرده است ندادیان دوستان. هرچند خوشروچه خدا خواهد آینده دو 12300 12300. تلفن چنده خریدارو با؟ 93 528 88 86. میتونید دوستو زنگ زنید. دو تا خوشروچه ما. خوشروچه کلا ثبت. برای همین بوزی خوشرو من вообще در رکلام هم پول نمیگیرم. چند شدی بوزی خوشرو؟ 33. 3300 سومونی گوش بیمرم. 3300. این نرایا توی؟ سرکه سرکه. سرکه. 3300 ندادم. که اگر دونو باشه برید قربون حاضر گیرن همینا رو فایده میکنن. نگیرن. این قربون اینا 5000 شد. انا اینا رو 1,500 خریدم. اینا رو حاضر خریدن 1,5؟ آه. هر دوشان؟ هر دوشان قصر. یو چه بچ چند شد اکو؟ 32 3200. اکو رقم تلفن نگفتین؟ 93 516 78 78 88 88. دوستا زنگ زنید برای همین سرکه خوشرو خریداری. همین کلانش 1600 سومونی کردن دوستو برچه را. هر دوشه 2700 سومونی کردن. ما حاضر اگر میشه یا قشو خراب میشه سه سوم بازار پول چند؟ 3600 сомонӣ баромадааст. Надояст. 3600 надод. Авезо Шермаҳмад яке аз пастичкои мо дӯсто. Ин гӯсфандо чанд шудан ҷиям? Ҳар як чено нарам мода туғлиё туғли мегӯди на 1700 сомонӣ туғли дӯстома. 1 2 3 4 5 инор чанди карам? Ҳар душа нара ҳар душ. Дута қушқор 7400 сомонӣ карда дӯстома. 7400. Ҳазратҷон, ай шумо чанд шуд? Мода 2500 сомонӣ дӯстома. Очи бачаҳо чанд шуданд тоғои? Чори бин надоде? Нақс кардед. Бачаҳошон нар бошанд надодед. Нақс. Ҷудо хушрӯ. 3200 сомонӣ дӯстон. Гӯсфанди очи бача барачаш нар бара дӯстонмона. Мошалло. Телефон чанда мабодо агар муне, бо намуне ҳеҷи нест. Чанд? 86 81 03 дӯстон метавонед занг занед барои хушрӯгӣ ҳамин барача занг занед. Ино чанд шуданд тоғои? 4500 сомон якта нар як. Ино дугунаҳа ё ҳам ту ёр ширик? Кадом бечора шохаш шикаста. Телефон чанда? 880 85 95 92 қатъи дӯстон. Барои хушрӯгӣ ҳар ду занг мезанед харидорӣ мекунед. Хоҷам тине? Ҳазору сесад дӯстон. Бузи қисир буда. Барачо чанд шуданд? 850. Ино чанд моҳа ҳастанд? Модая на? Ҳардуша мода 850 сомонӣ. Чанд бурафта яко ё толни бурафта? Чанд? 1300. Барачаш чанд шуданд? 3800. Ҳардуш? 1300 яш 800 ҳа? 800 сом. Инаш 800 сом. Мода? Мода, баъш на. Инаш на 1300. Агар ҳамин баракати на ҳамин чи. Чанд шуданд ино? 4000 тозаш даранда Очи бача. 4000 тоза ба надодан, лекин ҳозир 38 кас. Бари чи сиён гирем, бари чи ана? Думбара би думбара. Мардум ин бо мусофиро ба тамошо кунанд. Гамни чи ва канали партофте? Бузой не дигар касана. Ин барачо чанд шуданд? 1400. Не, ино 3900. 1900 сомонӣ. Худо шукр. Манам марам та ассалому алайкум. Хуб шуде. Мегум канал партофте. Эй, кап бураса, кап. Сезони кап нест оли. Эй, сезон кап кап бошад. Капбозо бошад агар дар масҷид ми акам канали кап дорад. Номи канал ту чиза? Кеклик. Кеклик мезанад ми акам мухлиси ашадии капк аст. Как бизнес ҳам ҳаст на онҷа? Метавонед занг занед дӯстон. Ман ҳар рӯз мепардом, силкша реклама мекунам. Ҳар се қушқори хушрӯро 11 000 сомонӣ карсодия надорад. Хай, плюс минус зарб тақсим мекунем, нархи ҳар якташ мебарад. Ино чанд сола ҳастанд? Шаш шашак. Телефон ту чанда егум ка хушрӯ барои хушрӯгиҳошу занг зана надоре на? Телефон надошти анакон. Не ки қушқорошу базе базе. И чанд шуд тои? 3700 сомонӣ. 150 меша, 200 меша, 300 меша, 400 меша, 500 меша, намефурӯш. Ана даст адам бумад, даштиги номар ра барака. Хе савдур фамши. Ра барака. 11 мазор. Читор тинҷи хуб истода Мулло Шериф ку? Ино ча ҳарчи 7300 кария надосода аст. Ҳар баракаи ва кисе мехара. И чанд шуд азра? Чанд шуд? 1900 сомонӣ. 1900 сомонӣ. Ин буд дӯсто, барои шумо навор кардам аз нарху навои молбозори Нуроншоҳ. Видео писанд омода бошад, агар ҳатман фикру андешаи хуби худа дар зери навор мегузоред. 12 000 ҳамаш ҳам ино панҷ тил 12 000 сомонӣ карсадан. Ду, се, чор, панҷ. Телефон ту чанда? Харидоро ма буду через телефон занг зана. 52 21 61. 752 21 61. Дӯстон, метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Ай дӯсто, боқӣ сарбаланду хонобод бошед. Имрӯз барои шумо тӯли ним соат навор кардам аз ин рафти бозори Нуроншоҳ. Дӯсто, боқӣ хонободӣ сарбаландиро хоҳон ҳастам.